бародарон ва хоҳароне ки дар шаҳри Москва қарор доранд ва нияти гузаштан аз сарҳадро доранд, ба шумо як бародари тоҷикро тавсия медиҳем ки шумо ба он шахс муроҷиат кунед. Шуморо аз ҷои даркорӣ гирифта аз сарҳад мегузаронад. Аз Москва ба Тоҷикистон ва аз Тоҷикистон низ ба Москва сафар мекунанд. Ва инчунин аз номи канали мо, яъне Юристиҷей, ба онҳо муроҷиат кунеду ба худ тахфифҳо бигиред. Дар рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Юрист, канали Юристиҷей. Инак видеои нав дар бораи ҳаму саволое ки ба мо камтар пешкаш кардагӣ буданд, ҳамуро мо ҷавоб метем ҳозир. Нависаи дар инҷа Алишер, брокери гумрук кира меган, ҳамира мефаҳмонд яка. Брокер яъне ки худи брокер намоянда мешавад. Брокери гумрук гуфта намояндаи гумрука дар назар мегиранд ва намояндаи гумрук шахсе мешавад ки вай шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва худша дар қайди брокерӣ гузоштагиест. Дар инҷа бо нависаи Наҷмиддин, ассалому алайкум акаи Сормо, дар бораи ҳамин ягон каса ба худкашӣ расондан ё ки шаъни шарафи ӯро пас бизанем, ӯ даст ба худкашӣ бизана, ягон ҳамун ҷавобгарӣ дора, ҳамира илтимос ҷавоб медодани хеле зарур аст. Мутобиқи моддаи 109 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие дар бораи ба худкушӣ расонидани шаҳрванд, яъне ки вобаста ӯе ки шаъни шарафша пас мезанӣ ё ки ӯро маҷбур мекунӣ ба худкашӣ даст мезана, умуман ба худкашӣ бурда расондани ҳамун шахсият ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. Мутобиқи моддаи 109 ай 3 сол то 5 сол ай озодӣ маҳрум карда мешавад. дар инҷа бо нависта як каси дигар Алимардон, бародар, алимент боз аз тарафи кӣ ба кӣ супорида мешавад? Ғайри падар, ҳамира мефаҳмонӣ. Мутобиқи Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки алимент танҳо аз ҷониби падар ба фарзанд супорида намешавад. Мақсад мешавад ки алимент аз ҷониби писар ба падар супорида шавад, ё мешавад ки аз ҷониби набера ба бибӣ супорида шавад, ё мешавад аз ҷониби бобо ба набера супорида шавад. Алимент танҳо ира дар назар надорад ки мақсад падар ба фарзандаш алимент биспорад. Ҳамин шахсиятҳоеро ки мо номбар кардем метавонанд ба якдигариш алимент пулӣ биспоранд. Рухшона навистаи, ассалому алайкум ака, ман аз шавҳарам ҷудо шудагем. Ман метавонам даъвои хона кунам, молу мулк кунам. Ман соҳиби 2 фарзанд ҳастам, ҷо надорам. Шавҳарам шароит дорад. Ман худам ба чашмам мебинам ва медонам ки шароиташ чӣ хеле хуб аст. Ман метавонам даъво кунам соҳиби хонаву дар кунам хидмат. Дар ҳолате ки шумо чӣ хеле ки қайд кардем мегем шароит дорад ва даъвои молу мулк, шумо даъвои молу мулка дар ҳамун як ҳолат карда метавонед ки дар вақти ҳамин ЗАГС ки кардем, вақти тӯйтонда дар уҷа бо як ҳуҷҷат ҳастае ба номи аҳднома. Аҳднома ҳамун ҳуҷҷатеро мегӯянд ки ай ҳамун рӯзе ки шумо ЗАГС мекунед, чӣ молу мулке ба даст меоред, баъд аз ҷидо шудан ҳамун молу мулк баробар тақсим карда мешавад. Ва ҳозир шумо чӣ хеле ки гуфтед даъвои мақсад хона карда метавонам, албатта шумо даъвои хона карданам метавонед. Ба хотири фарзандотон метавонед худтонро маскун бикунед, дар ҳолате ки бо шавҳарат шароит доштаи худат медонистед. Як каси дигар нависаи дар инҷа ки Асомиддин, ҳамин дизанагӣ ягон намуди ҷавобгарӣ дорад? Душавҳарагӣ чӣ? Дар ягон кодекс омадагӣ ҳастае нашоти душавҳарагӣ. Дизанагиш ба фикрам ҳаст. Албатта ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳам омадагие ки бисёрникоҳӣ маъна. Яъне ки дар Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадагие ки дар назди қонун зану мард баробарҳуқуқанд ва бисёрникоҳӣ маъна. Дар Кодекси ҷиноятӣ ҳамчунин омадагие. Не ки дар мавзӯи 2 шавҳар доштани зан ягон чӣ пешбинӣ шидагӣ нестае. Мақсад ҳозир баъзан нафарон мегӯянд ки ту барои чӣ ай пеши худат ихе гап мезанӣ ки дизанагӣ мумкин нестае, дар ислом мумкин аст. Бародарои азиз, ман ҳамин чизеро ки фаҳмондаистам барои ҳамин дар шумо гуфтам ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистону Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Ба ҳамин хотир ман гуфтам ки дар ҳамин қонунҳо мумкин нестае мақсад дизан доштан. Ман нагуфтам ки мисол дар ислом мумкин нестае бисёрзанагӣ. Ба ҳамин хотир камтар шуморо дуруст бифаҳменам.
аввал хушрӯ гӯш кунем, баъд камитара бинависем. Иҷа баъд чанд кас дигар навистагианд дар бораи аблаваи тирамоҳӣ кай сар мешавад ва синни соли аму таваллудоша мегуфтӣ. Дар ҳамин бора савол додагианд. Бародаро синни солуш аму годуш мақсад кадом сол то кадом солара мебаранд. Аму айни аблава ки фаро расид, фармони муҳтарам раиси шаҳр Рустами Эмомалӣ мебирояд. Баъдан дар ҳамунҷа маълум мешавад, ки чанд сола то чанд солара кадом таваллудора ба хизмати баҳорӣ даъват карда мешавад. Хизмати баҳорӣ, аблаваи баҳорӣ 1 апрел то ахири моҳи мая ба қайд гирифта шудагие. Инак бародаро видеомона ҷамъбаст мекунем ва дар канали ма Юрист Тиҷей подписатсия кунем ва бародарое ки нашод кино навистиянд, ки кино давомаш чӣ вана биромадастай, худованд розӣ боша серияи сеюмша ба навор бигирем, пешкаштон мекунем, интизор бошен. Касое ки киноро дидагӣ нестанд, бидурен номаш пеш аз ғарибӣ тамошо кунен. У кинорам ҷавоб ба баъзе саволҳои аз шумо. Дар канали ма Юрист Тиҷей подписатсия кунен. Аму шахсиятҳоеро ки мо реклама мекунем барои гузаштани сарҳад, аму шахсиятҳо боз ба воситаи мошин ба Тоҷикистон ҳам сафар мекунанд. Метавонен ай Москва ба Тоҷикистон сафар кардаанда инами бародарода занг бизанен, номерош биромад дар экран, ай номи канали Юрист гап занен ва шуморо ба нархи арзон оварда мерасонанд. Ё шахсое ки духтури дандон дар корашон дар шаҳри Москва, инами рақамода занг бизанен, бародари наздики моай, ай номи мо гап занен, шуморо дастгирӣ мекунам. Худоҳофиз, паноҳи ҳамат ба худо бародаро.